Assalomu alaykum bardorин iPad фурӯши коробка зарранӣ ҳама чӣ дора бардоро нархи 600 сомон 600 сом iPad фурӯши састаниш мақсад зура сим карта мехера бо мақсад зарранӣ дора на зарранӣ шастай нархи 600 сомон бардорин тамошо кунед ай Москва вардагианша 13000 сомон 13000 русия ай Москва гиртагиан ай Москва 13000 русия гиртагианш на коробка номерация ҳама чӣ дора нархиш 600 сом барои бозӣ мақсад барои кино пино тамошо кунӣ барои ҷои кор мақсад зурайда хонада зуратори мақсад стол дамешини ратори парта дамемуни барои бузӣ музик кору борда зурай 600 сом ҳамин арда доставкаш бепулай бардори накадонтон бихарен мақсад хубай оз бардори 600 сом телефон ҷи як ҷида мегири ина бардаҷоно марҳамат тамошо кунед мақсад доставкаш бепулай 600 сом бардору марҳамат бардаҷоно набин ина бардора iPhone 11 12 13 14 15 овардагим на iPhone XR овардагим пишиш кам ташкастаги 1500 сом iPhone 12 12 Pro 12 Pro Max на бардора марҳамат